Анами хона абадия, бародаро. Кӯшиш кинем, фақат бародароро дарсатен, дар хизмати падару модар бошед. Оқибати ҳамаат ин ҳамиҷа, Худо насиб кардагӣ боша. Иншоалло, Худованд агар ки лоиқат бина, ҳамиҷа васеъ меша, агар лоиқат набина, ҳичи нести, бародар. Хизмати падару модара кун, дуои падара кун, дуои падара бигӣ. Ин дунё дунёи дурӯза. Пул, мол, вазифа, мансаб ҳама сарат бесоҳиб мемона. Инимта меои, инамиҷада, ина инамта лоиқат бина, инамта хоб мекунан, инамта инамихе хоб мезанӣ. Худо хоҳад, агар Худованд насибат кунад, насибат ки накунад, ҷура уқа ҷонканиву ту вою чару ту ӯ на занат қатид медураиҷа, на кӯдакат, на пулат, на молат, фақат амали солеҳат медураиҷа, бародари аҳли ислом.